варзиш худ зебоист, варзиш тавоноист ва ҳар касе ки ба варзиш машғул мешавад солим мемонад. зан метавонад дар ҳар соҳа муваффақ шавад. ҳар соҳае ки хоҳад, илм бошад, муҳандисӣ бошад ё ҳатто назорат ва танзими нақлиёт. яке аз ин соҳаҳо нақлиёт аст ки дар он назорат ва танзим ба хотири амнияти ҳар як роҳгузар масъулияти калонро талаб мекунад. зане ки дар хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт фаъолият дорад, бо дасти ҳунар ва дили пуршукӯҳ ба ин масъулият мерасад. аммо кор танҳо бо ин хотима намеёбад, зеро ӯ дар пайи орзуҳои худ варзишро интихоб кардааст, волейболро, ки барои ӯ на танҳо бозӣ, балки роҳи эҳсос ва зиндагист. вақте ки ӯ ба майдон мебарояд, гӯё заминаи зиндагӣ дигар мешавад. нерӯ, қувват ва ҳирс заминро мебардорад, зеро ҳақиқати бузург ин аст: зани бо ирода ва бо эътимод дар ҳар майдон пирӯз мешавад. хуршеддод ва аниса дар хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт коргари масъулу содиқ аст, нозири коргузори дастгоҳ. ӯ бо дасти устувор ва чашми зирак тартиб ва танзими ҳаракати нақлиётро таъмин мекунад. аммо кори зиёд ва масъулиятҳои зиёд ӯро аз варзиш дур намекунанд. ба гуфтаи худи ӯ, саломатӣ ва нерӯро бояд ҳамеша бо ҳаракат ва варзиш нигоҳ дошт. новобаста аз мушкилиҳо ва машғулиятҳои рӯзона, вақти худро барои волейбол ва варзиш ҷудо мекунад. дар майдони варзиш ҳамону нерӯву ҷасоратро мебинад, ки ӯ дар кори худ нишон медиҳад. ин зани ҷавон намунаи муваффақият ва тавозун байни кор ва ҳаёт аст. тӯли 2 сол мешавад ки дар хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ба вазифаи нозир коргузор кору фаъолият менамоям. вазифаи асосии ман ҳамчун нозир коргузори хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт аз ҷамъоварӣ намудани натиҷаҳои кории раёсатҳо мебошад. вобаста ба ин натиҷаҳои кории кормандонро муайян намуда, тибқи тартибҳои муқарраргардонида ба роҳбарияти хадамот пешниҳод менамоям. рӯзиё аз маконе оғоз меёбад ки дар он барои беҳбудии зиндагии мардум хизмати содиқона мекунад. аниса бо меҳру масъулият ба вазифаи худ муносибат дорад ва ҳар рӯзро бо талоши нав оғоз мекунад. барои ӯ кӯшиш кардан ва иҷрои вазифа на танҳо як зарурат, балки ҳисси гарму покии дил аст. ӯ медонад ки кори ӯ таъсири зиёд дорад ва бояд ҳар қадамро бо дақиқӣ ва садоқат иҷро кунад. ҳар лаҳза ва ҳар сония барои ӯ муҳим аст, зеро ин масъулият ба мардум аст, онҳое ки ба ӯ эътимод мекунанд. рӯзи ман шурӯъ мешавад аз соати 8 саҳар то 5 бегоҳ. соати 8 ба кор омада корамро шурӯъ мекунам, яъне натиҷаҳои кормандонамонро муайян намуда ба роҳбарият пешниҳод менамоям.
аз соли 2023 ба кор шурӯъ кардааст ва бо тавсияи дӯсти наздик ва боэътимодаш ба ин ҷо омада, ҳар қадаме ки дар ин роҳ мегузорад бо масъулият ва садоқат аст, зеро медонад ки ин кор на танҳо вазифа, балки фурсатест барои рушд ва хизмат ба ҷомеа. соли 2023 ман ба хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ба кор омадам. Кор ба ман хело маъқул аст, муҳити хуб доранд, кормандон хуб ҳастанд, роҳбарият, кормандон дастгирӣ мекунанд ҳама тарафа. аз рӯзе ки Хуршеда Алилоев дар хадамоти давлатӣ назорат танзим дар соҳаи нақлиёт кори фаъолияташро оғоз намуд, як духтараки зебо, як духтараки чақон, ҳамаи супоришҳое ки аз тарафи роҳбарияти хадамот, аз тарафи тамоми шӯъбаҳое ки дар хадамот ҳаст, дар кори фаъолияти худашро бо муваффақиятон иҷро мекунад. Дар хадамоти давлатӣ назорат танзим Анисаҷон як духтари зебое ҳаст ки якчанд маратиба дар арсаҳои байналмилалӣ рафта парчами тоҷикистонро баланд бардошт. ин ифтихори миллати тоҷик аст, ин ифтихори ҳамчун зан модар, ифтихори кормандони хадамоти назорати танзим дар соҳаи нақлиёт аст ки аз худ як хадамоти давлатӣ зан духтар чемпионат иштирок мекунад. мо ба ин орзу дорем ки дар оянда парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардорад, дар корҳояш муваффақият мехоҳем. ӯ мефаҳмад ки ҳар рӯз имкониятест барои омӯхтан ва беҳтар шудан. бо дастгирии ҳамкасбон ва дӯстонаш ӯ бо илҳом ва ҳидоят пеш меравад. ҳар ғалаба ва ҳар дастовард барои ӯ шаҳодати талош ва ирода аст. иродаи зане ки наметарсад ва ҳамеша барои беҳтарин талош мекунад. ин роҳи ӯст, роҳи пур аз талош, умед ва дастгирӣ, ки ба ӯ нерӯи идома додан медиҳад. барои як зан дар ин муҳит кор кардан мушкил нест, чунки аз ҳама тараф дастгирӣ аст, чӣ аз тарафи роҳбарият, чӣ аз тарафи кормандон. муҳит хело хуб аст. навобаста аз ҳама мушкилиҳо ва санҷишҳои роҳ, Аниса ҳамеша ба кори худ содиқ монд. ӯ бо дилу ҷон ба масъулияти худ дар хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт мебарояд. зеро медонад тартибу танзим, бехатарии роҳ ва ҳаракат аз диққати ӯ ва ҳамкоронаш вобаста аст. барои ӯ ҳар кори анҷомшуда, ҳар масъалаи ҳалшуда, ҳар қадамест ба сӯи тартиб, оромӣ ва пешрафт. Аниса хуб мефаҳмад, вақте кори ту ба нафъи мардум аст, эҳсоси гармии дар кор будан худ подоши меҳнат мегардад. вобаста ба душвориҳое ки дар вақти корӣ ба ман дучор мешаванд, ман ба ин нигоҳ накарда кори худро давом медиҳам, чунки корамро хеле дӯст медорам. мо бо Аниса тӯли 2 сол аст ки ҳамкор ҳастем, дар як ҳуҷраи кори фаъолият мекунем. Аниса яке аз беҳтарин духтарони корхонаи хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт мебошад ки ҳамеша ба кор сари вақт омада яке аз фаъолони ҳамин корхона мебошад. мо бо чунин духтарон фахр мекунем. устод лоиқ мегӯяд ки тоҷикистон кишвари бархеш мақдумат кам аст, котибат афзун вале яктои маҳбубат кам аст. модари тоҷик ман хоки қадамҳоят шавам, духтарат бисёр лекин духтари хубат кам аст. мо ифтихор мекунем ки модари тоҷик ҳамин хел духтарони хушрӯ, ҳамин хел паҳлавон духтаронро тарбия кунад ки номбардори миллати тоҷик бошанд. мана хеле ки мебинем яке аз ҳамин шоҳдухтарон Аниса мебошад ки парчамбардори миллати тоҷик аст ва номи тоҷику тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ маърифӣ кардааст. фахр мекунем бо чунин духтарони тоҷик. дар оянда мехоҳад як шахси қавӣ ва муваффақ дар самти фаъолияти худ гардад ва барои расидан ба ин ҳадаф пайваста кӯшиш дорад.
ӯ медонад ки комёбӣ якбора намеояд. ҳар қадам, ҳар талош, ҳар рӯзро мебояд ки бо сабру ирода гузаронд. бо дили гарму нияти нек ба пеш меравад, чун бовар дорад агар аз дил амал кунӣ, рӯзе орзу ба ҳақиқат табдил меёбад. дар оянда мехоҳам ки нозукиҳои корро аз устодон, аз кормандон омӯзам ва боз ба қуллаҳои баландтар ҳастам. дар паҳлӯи корҳои ҳаррӯзааш Аниса варзишро низ пайгирӣ мекунад, на ба таври тасодуфӣ, балки бо муҳаббат ва садоқат. пас аз анҷоми кор ӯ ба сӯи варзишгоҳ мешитобад, гӯё ҷое меравад ки дар он нерӯ мегирад ва худро аз нав меёбад. ҳар рӯз пас аз анҷоми кор аз соати 3 то соати 6 тамрин дорем. баъд аз кор баромада ман ба тамрин меоям. Тамринро аз соати 3 шурӯъ мекунам. барои ӯ варзиш на танҳо ҳаракати ҷисмонӣ, балки воситаи эҳьё кардани рӯҳ ва ором кардани андешаҳо мебошад. ҳар ҷаҳиш, ҳар зарбаи тӯб барои ӯ маъно дорад. маънои ирода, нерӯ ва пешравӣ. Аниса хуб мефаҳмад, барои муваффақ будан дар зиндагӣ бояд ҳам рӯҳ қавӣ бошаду ҳам ҷисм. ва ҳамин боварӣ аст ки ӯро дар ҳар ду самт, ҳам варзиш ва ҳам кор ба пеш мебарад. ҳаррӯза вақте ки ман ба толори варзишӣ меоям, машқамро шурӯъ мекунам аз гармкунии бадан. баъд боз машқҳои асосие ки ба волейбол дахл доранд, ба онҳо шурӯъ мекунем, ки ин муҳим аст ба ҳар як варзишгар, навобаста дар кадом самт аст, то ки баданаш ягон осеб набинад. аз кӯдакӣ ба волейбол шавқу ҳавас дошт ва модараш бо дидани истеъдоди ӯро ба ин муассиса овард, то ки ин намуди варзишро ҷиддӣ пайгирӣ кунад. бо заҳмату талоши зиёд ӯ тавонист ба мусобиқаҳои маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда, натиҷаҳои назаррас ба даст орад. аз кӯдакӣ ман ин намуди варзишро дӯст медоштам. Дар кӯча бо ҳамроҳи ошноҳоям бозӣ мекардам. Аммо аз соли 2014 ман ин толори варзиширо модарам дар ин ҷо омада бозӣ карданд ва ба ин толори варзишӣ модарам ба ман тавсия дод, ки дар ҳамин толори варзишӣ аз ҳамин намуди варзиш дарс медиҳанд. ва баъд аз соли 2014 ман сар кардам тамрин аз намуди волейбол. ӯ таҳти раҳнамоии устоди соҳибтаҷриба ва меҳрубон Тайғуншоева Рухшона ба тамрин пардохт. нақши устодаш дар ташаккули варзиши ӯ ниҳоят калон аст. зеро маҳз омӯзиши амиқ, дастгириҳои рӯҳию равонӣ ва тарбияи варзишии устод боис гардид, ки ӯ дар мусобиқаҳои сатҳи маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, натиҷаҳои назаррас ба даст оварад. устодаш на танҳо омӯзгор, балки намунаи ибрат, такягоҳ ва сарчашмаи илҳом барои ӯ мебошад. ҳоло варзишгар дар роҳи расидан ба сатҳи байналмилалӣ қарор дорад ва орзу дорад, ки рӯзе ба дастовардҳои бузург парчами Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ парафшон намояд.
ногуфта намонад ки аз соли 2014 то ин ҷониб ман дар ҳамин намуди варзиш фаъолият менамоям. устодам тайғуншоев ва рухшона мебошад ки тамоми нозукиҳои ҳамин варзишро ба ман фаҳмонид, тамоми нозукиҳои варзишро ба ман омӯзонид. лозим ба таъкид аст ки Аниса бо натиҷаҳои баланди худ дар мусобиқаҳои маҳаллӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ на танҳо маҳорати варзишии хешро нишон додааст, балки ба унвони баланди устоди варзиш низ шарафёб гардидааст. ӯ то ҳол дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун фаъолона иштирок намуда, фаъолияти худро бо ҷидду ҷаҳд зиёд идома медиҳад. мақсади ӯ бо бозии босифат ва рӯҳи баланди миллӣ Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ намояндагӣ намудан мебошад. айни ҳол ман устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба волейбол мебошам. ин намуди варзишро хеле дӯст медорам. дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ чандин бор иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштам. соли 2021 мо ба ҷумҳурии Узбекистон сафар кардем. дар он ҷо сазовори ҷои дуюм гаштем. ба мо ин як дарси хело ҳам хуб шуд. боз тамринҳоро хубтар карда соли 2024 ба Малдив рафта сазовори ҷои сеюм гаштем. ҳамзамон мо дар бозиҳои Осиё ки дар ҷумҳурии Чин гузаронида шуд, дар он ҷо аз намуди волейболи соҳилӣ иштирок кардем. ин якумин бор буд ки мо дар ҳамин волейболи соҳилӣ иштирок кардем. ба мо хело ҳам як таҷрибаи хуб шуд ва дар оянда мехоҳем ки боз ҳамин тавр мусобиқаҳо зиёд шаванд, рафта иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардем. С Анисой мы играем очень долго, довольно-таки. Это замечательный человек, который сильный духом. Это не только крутой волейболист, но и позитивный человек, который вдохновляет своим характером, который после работы бежит на тренировку, ничего не оставляя. Также она очень хороший друг и позитивный человек. Она поднимает не только счет, но и вдохновляет духом и мотивирует других, чтобы они также тренировались, не бросали тренировки, так как это в Таджикистане очень, как сказать, да, редкость заниматься девушкам в спорте. И она показывает своим примером, что можно не бросать волейбол, а совмещать с работой. айни ҳол мо тамринҳоямонро зиёд кардем, ҷиддӣ тамрин карда истодаем, чунки дар наздикӣ мо дар Арабистони Саудӣ дар бозиҳои исломӣ иштирок мекунем ва орзу дорем ки дар он ҷо сазовори ҷои намоён гардем ва парчами давлатамонро баланд гузорем. бо беэътиноӣ ба касб ва варзиш инсон арзиши меҳнат ва заҳмати худро аз даст медиҳад. касе ки ба кори худ дил намедиҳад, наметавонад натиҷаи хуб ба даст оварад. танҳо бо муҳаббат, масъулият ва пайгирӣ метавон ба комёбӣ расид. варзиш ва ҳар гуна фаъолият аз инсон ирода, сабр ва садоқат мехоҳанд, зеро бе ин хислатҳо ҳар қадам ба пушаймонӣ анҷом меёбад. ман ба худ нақша тартиб додам, то ки ҳам ба кор бирасам, ҳам ба тамрин. аз соати 8 то 3 дар хадамоти нақлиёт кору фаъолият мекунам. дар он ҷо кормандонам хеле дастгирӣ мекунанд ва пурсон шуда аз соати 3 то 6 омада тамрин мекунам.
чунки ин намуди варзишро хело ҳам дӯст медорам, намехоҳам ки беэътиноӣ кунам. ҳамчун зан модар як чӣ қадар фаъолиятеш ки дар ин давоми як зиёда аз 2 сол мешавад ки кор фаъолият мекунад, ягон бор ман шахсан надидам ки ҳамин аз ягон коре ки сипоришҳои ба ӯ дода мешавад ин сипоришҳоро вай иҷро накарда бошад. ҳамвақт сипоришҳои худашро иҷро мекунад. бо вуҷуди ҳамин мушкилотое ки дар корхона будагӣ кори фаъолияти зиёд буданаш, бо метавонад ки ба варзиш ҳамвақт машғул шаваду парчами давлати ҷумҳурии Tojikistonро баланд барорад. ва худат ба ин духтари зебо ман шахсан муваффақиятҳо мехоҳам ки дар оянда парчами ҷумҳурии Tojikiston дар дигар давлатҳои ҳамсоя дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардораду орзуи умедҳои нек ба ин хоҳонам. аниса ба худ на танҳо роҳи корӣ, балки роҳи рушд ва таъсиргузорӣ интихоб кардааст. ӯ мехоҳад намуна бошад барои духтарони дигар, барои ҳамсолонаш ва барои ҷомеа. зане ки ба ҷои интизор шудан иқдом мекунад, ба ҷои шикоят талош мекунад ва маҳз ҳамин рӯҳияест ки ӯро ба ояндаи дурахшон мерасонад. волейбол ба ман як хобби нест, ҳавасам нест, ин як ҷузъи зиндагии ман аст, чунки ними рӯзи ман дар ҳамин толори варзиш мегузарад. ин намуди варзишро хеле дӯст медорам ва ба дигаронам тавсия медиҳам ки омада ба варзиш машғул шаванд, чунки беҳуда нагуфтаанд ки варзиш гарави саломатӣ аст. ӯ аз интихоби худ варзиш ва бахусус волейбол ҳеҷ гоҳ пушаймон нест. маҳз ҳамин роҳ ӯро ба дастовардҳои зиёде расонд. варзиш барои ӯ на танҳо шуғл, балки як қисми ҳаёт ва манбаи илҳом аст. аз интихоби худ ҳеҷ гоҳ пушаймон нестам ва нахоҳам шуд. агар боз дубора ба дунё оям, боз ҳамин намуди варзишро интихоб мекунам. варзиш зебоист, зеро он рамзи ҳаёт, нерӯ ва рӯҳбаландист. он инсонро фаъол, солим ва боэҳсос мегардонад. дар ҳар ҳаракати варзишӣ зебоӣ ирода, сабр ва мубориза пинҳон аст. ман ҳамчун варзишгар ба тамоми занон ва духтарон тавсия медиҳам ки омада ба варзиш машғул шаванд, чунки варзиш ин гарави саломатӣ аст ва ҳамзамон мехоҳам ки омада дар ҳамин намуди варзиш ки ман машғул ҳастам, яъне аз намуди волейбол омада тамрин кунам. варзиш маҳдудиятро намешиносад ва танҳо барои қаҳрамонони майдон нест. ҳар зан бо хоҳиш ва иродаи қавӣ метавонад қаҳрамони ҳаёти худаш бошад. вақте зан ҳар рӯз вақт ҷудо мекунад то саломатӣ ва оромии рӯҳашро эҳтиёт кунад ва ба варзиш машғул шавад, зиндагиаш ҳам зебо ва ҳам пурқувват мегардад. ӯ бо ҳамин роҳ намунаи ҳақиқии илҳом ва нерӯи тоза барои атрофиён мешавад.